ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волконовский, оиди чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Петр Ян фикроша баён кард. биёин суханҳои Волконовскийро гӯш мекунем. ман бо Петр Ян хеле зиёд тамрин кардагиам. ӯ хеле варзигари бақувват аст. ман дида будам ки чӣ гуна ӯ чанд ҷанговарро дар зали Тайгер Муайтай шикаст дода буд. ӯ чунин шахсе ҳаст ки оиди рақиб тамоман фикр намекунад. агар ки ту ба ӯ ҳамла кунӣ, пас ӯ туро ба қатл мерасонад. ӯ як ваҳшии хурдакак аст. ман тамошо кардани муҳорибаҳои ӯро дӯст медорам, гуфтааст чемпион. дӯстон, дар ҳақиқат Петр Ян яке аз ҷанговарони хеле дурахшон ва ҳаматарафа сахт аст ва ба худи ман низ муҳорибаҳои ӯ хеле маъқул аст. ва рости гап дӯстон, ман дер боз муҳорибаи ӯро зидди коди Гарбранд ё ин ки кори Сентхаген дидан мехостум ва акнун ин кор мешава. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Петр Ян ва кори Сентхаген аллакай шаби 3 октябр дар турнири UFC 267 дар Абу-Даби баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависен. довталаб барои камарбанди UFC дар вазни сабук Дастин Бриллиант Порье номи 4 беҳтарин ҷанговари ҷаҳон новобаста аз вазнро гуфт. биёин суханҳои Порьеро гӯш мекунем. ман доимо ММА-ро назорат мекунам ва ҳамаи чизе ки бо ӯ пайванд аст тамошо мекунам. ҷанговари дӯстдоштаи ман ҳамеша мухлиси Ҷорҷ Сен-Пьер будам. ӯ яке аз ҷанговароне ҳаст ки ҳамаи корро карда метавонад. ман ӯро дар баландии ММА мемондам. ҳамчунин дар он ҷо Хабиб ва Фёдорро монда мешавад ва боз Ҷон Ҷонсро, гуфтааст Порье. дӯстон, ин буд беҳтарин ҷанговарон ба фикри Дастин Порье. ба фикри шахсан худи шумо ки беҳтарин ҷанговар дар ҷаҳон аст? метавонед фикротонро дар комментария нависен. ҳамчунин ногуфта намонад ки ташкилоти UFC муҳорибаи Дастин Порье ва Чарлз Оливейраро расман эълон карданд. акнун муҳорибаи онҳо рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 баргузор мегардад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Хабиб Нурмагомедов дар Лондон пресс-конференсия гузаронд ва дар саволи мухлисони худ ҷавоб дод. яке аз мухлисон ба ӯ чунин савол дод: ягон маротиба шумо бо Криштиану Роналду оиди дини ислом гап задагӣ ҳастен ва эҳтимол ҳаст ки ӯ дини исломро қабул мекунад? пурсон шуд мухлис. а Нурмагомедов бошад дар ҷавоб чунин гуфт: роналду доимо салом алейкум ва иншааллоҳ мегӯяд. ӯ динро мефаҳмад. фикр мекунем ки ӯ дини худша парастиш мекунад, аммо дини худма. вақте ки ман бо одамон вомехӯрам, ягон вақт намепурсам: эй, ту дар кадом динӣ? чунин рафтор намунаи хуби мусалмонӣ нест. ман ягон вақт бо одамон оиди дини онҳо гап намезанам. ба ки онҳо боварӣ доранд, ин қарори онҳост. ман бо Криштиану оиди ин чиз ягон вақт гап задагӣ нестам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, ҳамчунин аз Хабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи рафиқи ӯ Ислам Махачев зидди Дэн Хукер пурсон шуданд ва Хабиб чунин прогноз дод: муҳориба зидди Дэн Хукер барои Ислам муҳорибаи калон ва визофи хуб мешавад. Хукер дар рейтинг дар ҷои 6-ум қарор дорад. аммо ман фикр мекунам ки ӯ ягон маротиба бо рақибони топ ба монанди Ислам вохӯрдагӣ нест. ҳамаи рақибони ӯ зарбазан буданд. ман намедонам ки ӯ бо фишор ва гӯштинги Ислам дар замин чӣ кор карда метавонад. намедонам ки Хукер чӣ гуна ин чизро манъ карда метавонад. ӯ танҳо шанси лаки панҷ дорад, яъне бо як зарба ба нокаут роҳӣ кардани рақиб. вагарна ман 99% боварӣ дорам ки Ислам ӯро мезанад. ин фикри шахсии ман аст, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободи сарбаланд бошед.